ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Ҳама каса хуш омадед. худованд ҳаматон нигоҳбон бошад, куҷои бошед, ободи сарбаланд бошед. Апа хоҳаро бародаро, ай ҳаматон илтимос мекунам, вақте ки канали Иззат Амон да медуроен ку номи мана вообще нанависен, аммо одама чӣ гум, аммо одам да повод натиҳед ки дар бораи ман ҳар хел гапҳо гӯяд. барое ки вай одам мисли чучи кулоби, мисли шайхи тоҷик, ман президент Тоҷикистон мешавам, мега ман президент мешавам, ихе мекунам, ухе мекунам. На самом деле мечтат не вредна, меган президент шудандам худованд ҳар каса лоиқ намебина. баъд одами гишнара худованд президент намекуна. И одам барои як офисиш пул металба, номерои карташа мегӯяд ки номерои картаи ман фалонае, дура ин офиси мо офис мегирем, офиси мода пул партоем. Я бародар дига занг мезанад ки акай Фахриддин мега мо ҳами Иззат Амон номеро шаҳ бало карем ёфтем. гап занем ки акай Иззат мо короче регистрация мо бучидаги мо ҳами чихелӣ кинем, мақсад Тоҷикистон буроем бо гардем бием, баъд чанқа метонем дуромада. Иззат Амон гуфта ки оли аввал офиси ман бин, як ҳами да офис маслиҳат мекунем, ҳама коротон ёрдам. мега офис рафтем, мега саҳми худтона гузароне як 2000 темада. ман шумода консултация плаки охир дар тоҷики худат ки гири консултация плаки ҳозир кини пага агар ки меги ки ман президент шавам, ман ихе мекунам, ҳеҷ шай даст намебиҳад. агар ман бодо худо нишонат яки гуфтанаша президент шавӣ ку дар Тоҷикистон дига одам намема, ҳама тоҷикора хушомада мекунӣ. халқи кулоба меги сангакиё кимчи хавру бало, халқи ғарма мин гуфта сефрӯш кинен, меги халқи исора меги раин ароба кашен. дар эфирот Иззат Амон одаморо ҳар гап меги. ман лично ина якум видео маки ман номи тира гирифтаам Иззат Амон. ман тира ака намегум, ман шумо намегум кати, барои ки тиам я пасани ранги ман бори, ай ман боши 5 сол калоне. барои қабуле ки умр хурда набошу, ҷаҳондида бош мегам. мерен дар Европа дар ҳар ҷо пула мегирен, баъд против Тоҷикистон гав мезанен. шумо ҳам мард бошен, чем тоҷикора пеш кара ҷанг мекунем, мезанем, 10,000 одам роӣ мекунам, исм мекунам, усм мекунам. як одаме ки дар Астрахан мурд рафт, авай одамам ҳами Иззат Амон то Астрахана билетша гирифтан, ҳар ҷо пула ҷамъ кардан, билет хариданша, Астраханро роӣ карданша, дар Астрахан мурд вай одам. бо ина шери нар мурдаша гирифт, Тоҷикистон роӣ кард. барои ҳамқа мана ҳама илтимос мекунам, мана дар ҳамун вақте ки Иззат Амон эфир мекунен, мана якумш ки силка напартоен, қуш накунен, ман намедонам. дуюмш ҳамина ки номи мана дар онҷа нагирен, илтимос ай ҳаматон. ман президент мешавам, мегам ман ихе мекунам, ман Тоҷикистон дар кати Қирғизон меравам, ҷанг мекунам. 100 километр инами шаҳри Серпухов ай Москва 100 километр. ай ҷое ки инами ҳозир ман истодагим, ай Нижний Новгород то Серпухова 550 километр ай. аки минат наша бо ягон та нанаисида камтара ки ака минат кара сихта гарен мегири. ман ака Абсалом медонам. ман 13 бор рафтум омадам. мо иншолло сиёмина суд мекунем, бо да пеши ҳама нишон метиҳем бо умрои баланд ки мо сиёмина пажлӣ надодем. бо баъде ки пажлӣ надодем ша бо хай уша бо да шумо мегем. бобом раҳматӣ мегуфт пешай пода чанг накун. мо аввал такя ба худованд дорем. худованд иншолло мора бурдборӣ метиҳад, мо сиёмина пажлӣ намесӯем. лекин Иззат Амон як борам наомада, як бор ақаллан видеообращение накарди. бо меги вай бародари тоҷик меҷака ҳар рӯз Путина видеообращение, зачо бародари тоҷик дар шаҳри Серпухов чандта судяро уволид кард, чандта коркини следственный комитет, начальники полиция, зам начальник полиция, начальник уголовный розыск, начальник приставора ина дар суд гирифтан катима воима кардан, начальник приставора уволид кардан, зам начальник приставора, чанд прокурору, чанд коркинои шаҳри Серпухова ба ёрдами аввалаш ина парвардигори болои сармо, баъд ина бародари тоҷик сабаб шуд қариб 23 одама уволид кардем аз шаҳри Серпухов. барои ҳамқа мана ҳама илтимос мекунам, мана дар эфирои Иззат Амон номи ман нанависем, вай садқаи номи ман шава, мега бародари тоҷик рӯша шуа. оли тахминан як мумкин ки оз ман гум оз як 8 моҳ як 6 моҳ ждат кинен ба рӯшӯрия нишон метиҳем. лекин ман пешай пода чанг намекунам, ман ҳеҷ намегум. урусон мегӯянд ку я не скажу, я покажу. чихеле ки я ду блогеро я чанд бор огоҳ кардам миллата пас назанед, дар бораи миллат ҳар гап нагӯед, нафаҳмидан.
фаҳмондам шуна ин шам ҳамун мешавад кал додари кур ҳеҷ вақт одами гишна президент шуда наметавона барои он худованд ҳаматон нигоҳбон бошад ва ҳар кас президент мешавам ман ихе мекунам хеҷ чико карда наметавона дар панои худо бошед худованд ҳаматон нигоҳбон бошад